Дӯстони азиз, чӣ хел ки дидеси радиатора, ана нигоҳ кунед, як чизи важный информация, ки огоҳ бошед. Нигоҳ кунед, инамҷоя дидесем, иҷа ҷои ҳаводориша. Ана чӣ хеле ки мисол як хело инамиҷо одам либос кашол мекунанд, мақсад иҷо ягон чи ҳеҷ кор намекунад, оне ки анами дарана, ана ами дарана чӣ мекунед, либос ки мекунед, ина дамтос мешава, ина либос ҳамона, ина иҷо қати дамтос мешава. Нигоҳ кун, ин ами ам хеле шидагия, ина дарана нигоҳ кунед, соягӣ кунед, ки офтоба, ина даран полный рост сӯхтагия, нафасаш мегира, даран полный рост месӯза, бачаҳо. Инамиҷаам даже занг задай, об пов расидай. Пеш хело ами даран полный жари чидагия. Ҳамин барои вай огоҳ боша, ами хе чизо и уже хитонда ҷабр меша. Инами оз усто оварда пеши ма соз кунем, бача соҳибаш, ма соз накардамаш, барои соҳибша нишон диҳем, ба нарх наво кунем, ба соз кунем. Хоб, зиндаву сарбаланд бошед, ҳамин кора накунед.